салом арз мекунем тамошобинони иззатманд. ин лаҳзаҳо шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ, оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. бо шумо ҳастам Морухсор Таваллузода. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳо. моҳи марти соли 2021 бародарон соҳибназар ва Ҷаҳонбек Юсуповҳо сокинони шаҳри Панҷакент бо ҳамдиҳаи худ Алиқулов Баҳром, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Федератсияи Россия қарор доштанд, муноқиша карда, дар натиҷа Баҳром Алиқуловро латукуб намуда бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидаанд. идомаи ҷиноят дар гузориши навбатӣ. 28 марти соли 2021 дар канори роҳи нақлиётгарди Хатково Димитров дар минтақаи 1700 метр дуртар аз деҳаи Новожелтикови шаҳри Сергеево Посади вилояти Москваи Федератсияи Россия ҷасади шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Алиқулов Баҳром Раҳимович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи деҳаи Киштудаки ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент бо гули бурида, ки аломатҳои марги маҷбурӣ бар ало дар он намудор буд, дар дохили борхалта дарёфт карда шуда мақомоти интизомии Федератсияи Россия оид ба ҳодиса бо моддаи 105 кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз менамояд. бо муайян шудани шахсияти муҳоҷири меҳнатӣ Баҳром Алиқулов аз ҷониби пайвандон ҷасади ӯ ба Тоҷикистон оварда шуда ба хок супорида мешавад. 22 сол ҳамин муҳоҷири Россия мерафта меомаданд, ягон касба ягон зарараш намерасиданд, раҳи худашон буданд. масалан дасташон биёд агар мардум ба ёрдам медоданд. масалан ҳарчанд мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Россия шахсияти гумонбарони эҳтимолиро аз ҳисоби ҳамватанон тахмин зада бошад ҳам, аммо бозгашти гумонбарон ба ватан имкон надод, ки чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ ба нуқтаи ниҳоии худ боздошти ҷинояткорон расад. минбаъд парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи конвенсия дар бораи ёрии ҳуқуқӣ ва муносибатҳои ҳуқуқӣ бо парвандаҳои гражданӣ, оилавӣ ва ҷиноятӣ аз 22 январи соли 1993 ба прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда мешавад. моҳи ноябри соли 2023 фаъолияти якҷояи шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва прокуратураи шаҳри Панҷакент бо роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ ошкор намуд, ки гумонбарони ҷиноят дар деҳаи Киштудаки ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент зиндагии муқаррарии осоишта доранд. бародарони Юсупов соҳибназар Исматуллоевич соли таваллудаш 1991 ва Юсупов Ҷаҳонбек Исматуллоевич соли таваллудаш 1995 ҳангоми дар шаҳри Сергеево Посади вилояти Москваи Федератсияи Россия қарор доштанд, санаи 26 марти соли 2021 аз сабаби мавҷудияти хусумати шахсӣ Баҳром Алиқуловро мавриди латукуб қарор дода бераҳмона бо истифода аз корт гулӯяшро бурида ваҳшиёна ба қатл расонида ҳастии як инсонро аз байн мебаранд. ва дар ҳамин лаҳза писари амаки онҳо Юсуфзода Саддам Файзулло соли таваллудаш 2002 ғайриихтиёр шоҳиди амали ҷиноятии онҳо мешавад. ҷанга сар карда манам задам, маям зад. гуфтам 5 сол боз ҳамин хештабош карда ғам дода, аз ҷонам сер карда дилам зади гуфтам. ва ман задам. маям зад, манам задем. вақте ки афтид Юсупов соҳибназар ба пойҳояш ба қисми шикамаш қаврғош зад. дар ин мобайн додараш омад ваям дусе лағат зад. ба ҳамон вақт мардак бесазданӣ шуд, наҷумид. ман ҳам дида тарсида, яъне чӣ хеле тарсидам ва камтар наздик шудам, ки одам намеҷумад. баъд додараш Юсупов Ҷаҳонбек ременташро гирифта бароварда гулӯяшро боғӣ кард. ремент канда шуд. баъд акош Юсупов соҳибназар аз ҷайби росташ кордро гирифта бароварда гулӯяшро борид. дар идома ҷасади Баҳром Алиқулов дар борхалта ҷой дода шуда бо мақсади пинҳон намудани кирдори ҷиноятӣ тавассути нақлиёти кироя ба дигар минтақаи шаҳрӣ Сергеево Посад, аниқтараш канори роҳи мошингарди Хатково Димитров партофта мешавад. тавре дар рафти чорабиниҳои оперативӣ ва тафтишотӣ муайян гардид, хусумати иштирокчиёни ҳодисаи ҷиноятӣ барои объектҳои корӣ дар ҳудуди бустонсаройҳои Парус ва Леснои шаҳри Сергеево Посади вилояти Москваи Федератсияи Россия мебошад, ки барои ҳарду ҷониб
манбаи даромад дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳисоб мерафт. оиди пинҳон намудани ҳамин ҷиноят ки маслиҳат дод шумо ки барое ки ягон кас нагӯед ҳамин чиза? ягон кас маслиҳат надода, фақат акомка ту накардӣ, чақа нашудӣ, қатъӣ нашудӣ, ягон кас пурсад накардагам, надидагам гуфт. яъне ки бародаратон Юсуф соҳибназар ҳамин ҳолатро гуфт? бале. то расидан ба марҳилаи муайяншавии шахсияти гумонбаршудаҳо хусумату бадбинӣ ва номуросоӣ байни оилаи Юсуповҳо ва Алиқуловҳо идома дошт. аз рӯи ҳодисаи одамкушӣ дар хориҷа содиршуда дар прокуратураи шаҳри Панҷакент нисбати соҳибназар Юсупов бо моддаҳои 104 одамкушӣ, 244 дуздӣ ва 339 кодекси ҷинояти тасарруф ва вайрон кардани ҳуҷҷат, нисбати бародари ӯ Ҷаҳонбек Юсупов низ барои одамкушӣ бо моддаи 104 ва нисбати Саддам Юсуфзода барои дидаву дониста хабар надодан дар бораи ҷиноят бо моддаи 347 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва баъди итмоми тафтиши пешакии қазия дар мурофиаи судӣ гунаҳгорияшон исбот ва ҷазои сазовор гирифтанд. соҳибназар Юсупов ба муҳлати 27 сол, Ҷаҳонбек Юсупов ба муҳлати 25 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низомаш сахт ва ба Юсуфзода Саддам ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 4 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низомаш умумӣ таъин гардид. таҷрибаи ҳаётӣ тасдиқ намуд, ки ҳақиқат метавонад гоҳе пинҳон бимонад, аммо ҳеҷ гоҳ намемирад. ҳаваси бурӯҳи муфт ба даст овардани даромади пулӣ сокини 38-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба содир намудани ҷинояти ба муқобили ҳаёт ва саломатӣ, яъне Нашъаҷалобӣ таҳрик намудааст. оиди мусодираи воситаи нашъатдор ва боздошти Нашъаҷалоб ҳамкоронамон маълумот медиҳанд. кормандони оперативии шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар натиҷаи коркардҳои ахбороти оперативӣ бо баргузории амалиёти бобарор чеҳраи Нашъаҷалоби навбатӣ шаҳрванд Деҳқонов Бахтиёр Абдурауфович соли таваллудаш 1985 зодаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстонро ошкор сохта ҳангоми муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъатдор дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ӯро ғофилгир намуданд. аз борхалтаи селофанӣ аз гумонбаршуда Деҳқонов мусодирашуда воситаи нашъатдори намуди ҳашиш бо вазни 1 килои 470 грамм дарёфт гардид, ки бар ивази маблағи пулӣ мехост фурӯшад. аммо милитсия ҳадафи нопокро барҳам зад. ҳамчунин зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии гумонбаршуда воқеъ дар кӯчаи Ҳабиб Юсуфӣ шаҳри Бӯстон аз ҳуҷраи хоб бо 13,1 грамм мухаддароти ҳашишро милитсия дарёфт намуд. чист шуморо водор кард ин корро дидаву дониста содир кунед? دیگه تکرار نمیشه برای که اون کسایی که میکنن دیگه نکنن. ягон намуд воситаи нашъатдор истеъмол ё истифода мебаред? استفاده میبرم. سه سال شد استفاده میبرم. ای کاری که دیگه پشیمون. мусодираи 1 килои 483 грамм мухаддароти намуди ҳашиш ва оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ натиҷаи иқдоми Нашъаҷалобии шаҳрванд Бахтиёр Деҳқонов мебошад. ба фарзияи оперативию тафтишотӣ истеъмолу истифодаи воситаи нашъатдор аз ҷониби худи гумонбаршуда низ ҷой дорад. интихоби роҳи нодурусти рӯзгордории сарнавишти гумонбаршуда Бахтиёр Деҳқоновро тағйир хоҳад дод, зеро ҷазои асосӣ барои Нашъаҷалобӣ маҳрум шудан аз озодӣ аст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ёвон тавонистанд баъди муроҷиати ҷабрдидагони ҳадафи ҳамлаи ғоратгарона қарор гирифта, ки ду шахси номаълум бо истифодаи зӯроварӣ телефонҳояшонро тасарруф намуда ба онҳо зарари иқтисодӣ расониданд. пас аз чанд рӯзи ҳодиса ҷинояти дараҷаи хафнокияш махсусан вазнинро ошкор намуданд. гузориши навбати оиди ин ҳодиса омода гардидааст. насли ҷавон ояндаи миллату давлат ба шумор рафта, онҳо бо аз худ намудани илму дониш дар рушду инкишофи ватани азизамон ва неку аҳволии рӯзгори мардум саҳм мегузоранд. мутаассифона дар ин радиф ҷавононе низ ҳастанд, ки бо амалу кирдорҳои ношоиста ва даст задан ба ҷиноят ба номи худу пайвандонашон доғ оварда муҳити ороми оилавӣ ва ҷомеаро халалдор месозанд.
کارمندان شعبچه میلیتسه دیهاتی حیات نوی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه یاوان در اساس عریضه 2 نفر از ساکنان ناحیه اوید به طریق زورآوری تصرف نمودن تلفن‌های موبیلیشان یک قطار کارهای اپراتیوی جستجویی انجام داده 2 نفر از ساکنان ناحیه مذکور را با گمان جنایت غارتگری دستگیر نمودند. این نفران میرزایف رجب علی سالی تولدش 2003 و رجب فاروق سالی تولدش 1999 می باشند. ضمن پرسش معین کرده شد که نامبردگان ماه ینور سال روان با مصلحت پیشکی هنگامی در کوچه رجب جماعت شهرک ناحیه یاوان قرار داشتنشان در 2 حالت با مقصد غارتگری به مردی 47 ساله و 50 ساله ساکنان ناحیه مذکور در افتاده با راه زورآوری تلفن‌های موبیلی تمغه ردمی ارزشش 1500 سامانی، آیفون 6 ارزشش 1200 سامانی و تلفن موبیلی تمغه سامسونگ G5 که ارزشش 600 سامانی می باشد تصرف نموده از جای حادثه غیب زدند که با این کردار جنایتکارانه‌شان به جبردیدگان ضرری جدی رسانیدند. عین حال دستگیر شدگان در حبس پیشکی قرار و نسبتشان طبق مقررات ماده 248 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. کستگی اخلاق، سطح پست معرفت‌نوکی و بی‌مسئولیتی و بی‌پروایی در ضمیر نورسان و جوانان، اینچنین بی‌نظارتی و سهلانگاری والدان در تعلیم و تربیت و تقدیر آینده آنها سبب دست به جنایت زدن آنها می‌گردد. اوید 10 حالت دست به جنایت دزدی زدن یک نورس 16 ساله подполковник میلیسیا اکبر شریفی گزارش آماده کرده است. изтиробангез ва дардноку нороҳаткунанда аст вақте ки наврасон ба хатокорӣ роҳ дода ояндаи сабзи онҳо доғдор мешавад. амалисозии чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар асоси муроҷиати ҷабрдидаҳо аз ҷумла соҳибони дорухонаҳо, соҳибкорони мағозаҳои тиҷоратӣ, ошхона ва нуқтаҳои хизматрасонии хӯроки тезтайёр ба кормандони оперативии шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд имкон дод ба каҷрафтории навраси 16-сола Яҳьё Абдуллоев истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд нуқта гузоранд ки бо тасарруфкориҳои силсилавӣ ки 10 ҳолат аст ба ҷабрдидаҳои ҷиноят нороҳатӣ меовард. баъди ғайриқонунӣ ворид шудан ба иншоотҳои тиҷоратӣ, тасарруфи маблағи пулӣ, телефон ва лавозимоти он, таҷҳизотҳои компютерӣ, зараррасониҳои хароҷотноке ҳастанд ки навраси чапдаст аз худ боқӣ мегузошт. корношоям кардани қулфи дари даромад бо истифода аз асбоби мурваттоб усули воридшавӣ ба иншоотҳо мебошад. ҳама дуздиҳо давоми моҳи январ дар бевақтии шаб содир шуданд. масалан санаи 27 январ тахминан соатҳои 3:40 дақиқа ба дорухона воқеъ дар маҳаллаи 31 шаҳри Хуҷанд ворид гашта 3000 маблағи хазина ва як адад ноутбуки 7500 сомонӣ арзишдоштаро тасарруф кардааст. аз ошхонаи Ҳотамҷон воқеъ дар кӯчаи Раҳим Ҷалил 400 сомонӣ пули нақд, аз қаҳвахонаи Панда 300 сомонӣ ва як адад телефон, аз қаҳвахонаи Вақт воқеъ дар кӯчаи Камоли Хуҷандӣ 7000 сомонӣ маблағи дар хазина нигаҳдориштаро гумонбаршуда ба яғмо бурдааст. бояд гуфт ки навраз соли 2023 барои дуздӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шуда дар ҳолати рецидив عادتی دزدی‌اشро ادامه داده است. ملخشه نبکشنم و پیشم برامدگیشه کدامش به دکار باشد میدرامدم با واسطه اتیورکه درش کشاده میدامدم. 12 حالت دزدی دارم. از همه ضرری بسیارتر آوردگیم در خودخانه وقت و داروخانه نسل سالم، بعد آشخانه پنده. маблағҳои аз дуздӣ ба даст омада ба дилхушӣ ва сайру гашт сарф мешуданд. ошкор гардидани силсила дуздиҳо аз он шаҳодат медиҳад ки ҳар бадрафтори дер ё зуд муайян ва содиркунандаашро ҷавобгарӣ интизор аст. нисбати гумонбаршуда бо дастрасии талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. مسئولیت اولین درجه والدین درست و برکمال به وای رسانیدن فرزندان می باشد. در ماده 5 قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند قید شده است که وظیفه پدر و مادر فراهم آوردن شرایط مادی، مالیوی، معنوی و روانی در تعلیم و تربیت درست فرزند می باشد. متاسفانه نه همه والدین به این نقطه توجه می دهند که در بعضی حالتها باعث دست به کردارهای غیر قانونی زدن فرزندان می گردند.
چنین یک حالتی دست به جنایت دزدی زدن یک نفر نابالغ از جانب کارمندان میلیتسیای ناحیه دوستی آشکار کرده شد. ناصرف دولت خوجه سال تولدش 1995 ساکن ناحیه دوستی به شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه مذکور با عریضه مراجعت نمود که شب 9 فوریه سال روان شخصانی نامعلوم با طریق شکستن در مغازه‌اش وارد آنجا گشته 6 عدد تلفن‌های موبیلی گوناگون تمغه و 500 سامانی مبلغ‌های پولی را دزدیده از جای حادثه غیب می‌زنند که با این کردار جنایتکارانه‌شان به صاحب ملک 10500 سامانی ضرر جدی رسانیدند. ضمن برآمدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیتسیا یک نفر نابالغ ساکن ناحیه مذکور با گمان دزدی دستگیر کرده شد. نسبت نابالغ در شعبه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه دوستی با ماده 244 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. طبق قانونگذاری کشور جزا برای راندن واسطه نقلیات در حالت مستی وزن‌تر گردیده و کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی جهت آشکار و معین نمودن چنین افراد تمام چاره‌ها را راه‌اندازی می‌نمایند. ولی متأسفانه هنوز هم هستند رانندگانی که طلبات قانونی عملکننده را نادیده گرفته در حالت مستی واسطه نقلیات خود را اداره می‌کنند که این حالت به جان خود راننده و دیگر اشتراکچیان حرکت در راه خطر جدی در پی دارد. новбаста аз доир намудани чорабиниҳои фаҳмондадиҳии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳанӯз ҳастанд ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ паси чамбараки воситаи нақлиёт нишаста ба ҳаёти худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хатар эҷод менамоянд. кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри норак дар натиҷаи амалинамоии реду амалиёт ва корҳои санҷишиву фаҳмондадиҳӣ як қатор қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷумла идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастиро ошкору муайян намуданд. маврид ба зикри хос аст ки ҷазо барои чунин ронандагон вазнинтар гардаву кормандони мақомоти милитсия ҷиҳати ошкор ва муайяннамоии чунин афрод тамоми чораҳоро роҳандозӣ намоянд ҳам вале мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд бархе ронандагоне ки талаботи қонуни амалкунандаро нодида гирифта дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиёти худро идора мекунанд ки ин ҳолат ба ҷони худи ронанда ва иштирокчиёни дигари ҳаракат дар роҳ хатари ҷиддӣ дар пай дорад. аз ҷумла бо чунин қонуншиканӣ ронандагони зерин боздошт гардиданд. раҳимов маҳмадшариф ронандаи автомошини тамғаи дею ласети рақами қайи давлатияш 8600 VR01 абдуллозода аскар миралӣ ронандаи автомошини тамғаи ваз 2121 рақами қайи давлатияш 2879 AN08 ин ронандагоне буданд ки дар ҳолати сархушӣ ҳангоми идора намудани воситаи нақлиёт аз ҷониби нозирони роҳ дастгир гардиданд ва нисбаташон бо моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда дар баробари 5 сол аз ҳуқуқи идора намудани воситаи нақлиёт маҳрум гардидан ҳамзамон ба муҳлати 15 шабонарӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ ҷалб гардиданд. инчунин содиқзода муҳиддин абдуғаффор ронандаи автомошини тамғаи хундай саната рақами қайи давлатияш 8884 RK01 бе иҷозатномаи сиёҳшиша воситаи нақлиёташро идора мекард. ӯ низ боздошт ва нисбаташ протокол тартиб дода шуд. чанд рӯз қабл аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри норак шаҳрванд бобитшоев ҷамшед соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи деҳаи навдеи шаҳри мазкур боздошт гардид ки номбурда 6 бех ниҳолҳои сояафканро аз ҳудуди ҷамоати деҳоти дуконии шаҳри мазкур аз бехашон бурида ба манфиати шахсияш истифода бурдааст. вобаста ба ин ҳолат нисбати номбурда тибқи талаботи модда 183 кодекси маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протокол тартиб дода шуд. бинандагони гиромӣ, оиди содиршавии ҳама гуна қонуншиканӣ ва ҷиноят шумо метавонед тавассути телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21 ва бевосита ба рақами 02 маҳалли зисти худ занг зада хабар диҳед. ин ҷо бо шумо хайру хуш намуда бароятон оромию осудагӣ ва тансиятиву хотирҷамъиро таманно мекунем.